Муҳтарам ҳамудорои канал, боз як шаби дигар қарор дорем дар ин макони пурбаракот, паси дукони ҳоҷи Файзулло Хоҷа, ки дар ин ҷо мо ҳамин қариб ки кулли ҳамин шабҳои Рамазон дар инҷо деги хайрот буд барои мардуми рӯзадор. Иншоалло, боз мехоҳем ки барои шумо, дӯстон, вай кунем, дидан кунем аз ҳамин. Боз як рӯз дига, хулоса, барои шумо таом омода мекунанд мардум дар инҷа. Иншоалло, хушомода мегӯм ҳар якое ки шуморо. Шаби шумо низ ба хайру шодӣ бошад. Ну, як гирифта ман дар ин чинам барам, дили сӯхтам. Имрӯзҳо, дӯстони азизи мо, хайр кардан роҳҳош хеле осон шудаги аст, дӯсто. Дар ин хайр кардан амале ки марз надорад. Кори хайрот марзаш нест, границаош нест, дӯстони азиз. Хеле ки мегӯянд, дар ҷаҳони имрӯза, имрӯз ки мо дар ин ҷаҳон қарор дорем, хайру саховат танҳо ба маҳдуди як шаҳр ё кишвар маҳдуд намешавад. Бо рушди технология ва воситаҳои муосир интиқоли маблағ, ҳар кас метавонад дар ҳар гӯшаи дунё ба нафаре ки ниёз дорад кӯмак расонад. Воқеан ҳамин хелам ҳаст, дӯстон. Хайр кардан эҳсоси инсоният аст. Ҳангоме ки шахс ба дигаре кӯмак мекунад, танҳо молу мулк намедиҳад, балки муҳаббат ва ғамхорӣ мебахшад. Балки хайрот на танҳо ин як чиз аст, балки як эҳсоси ғамхориро мебахшад барои ҳамун шахс. Ҳар як хайру эҳсон метавонад дили инсонеро гарм кунад. Воқеан ҳамин хел аст. Вақте ки ба он кас кӯмак мекунед, дилаш нисбати шумо хеле ҳам гарм мешавад, дӯстони азиз, ва ҳаёти касеро беҳтар мегардонад. Ҳамин хелам воқеан ҳаст. Ин гапҳоро барои чӣ зада истодам ман? Чун бародаре дар Англия хостааст, ки дар як дег монад барои саҳрихӯрӣ баҳри ҳамин рӯзадорҳо, яъне ки дар кори савоб мехоҳад шарик шавад, ки масалан, агарчи дар Англиям бошад, лекин кӯмакаш ба инҷа расида истодааст, ки интиқоли мустақили пулӣ метавонад ҳамин кор. Кӯмаки ғайримоддӣ инчунин метавонад шахсият дастгирии маънавӣ кунад. Маслиҳатҳои муфид ё омӯзонидани малакаҳои нав низ як нави хайр аст. Ҳар хулоса гирем, агар натиҷаи хайр: ҳар касе ки ба дигарон кӯмак мерасонад, дар асл ба худ некӣ мекунад, зеро ҳеҷ чиз бо амали хайр муқоиса намешавад. Кори хайр ба дигар аслан муқоиса намешавад. Он на фақат зиндагии дигаронро тағйир медиҳад, балки худамонро низ ботинан ғанӣ ва хушбахт мекунад. Хайр кардан имкон дорад дар ҳар ҷо ва ҳар вақт. Муҳим он аст, ки дили пок ва бо нияти нек бошад. Ҳамин хел, дӯстони азизи мо. Ҳай мехонем барои шумо комментариро як як. Инҷанда акои абуята вай мондиям. Лайк. Маҳаддиёр 014 гуфтиян ки бисмиллоҳи рраҳмони рраҳим аллоҳумма салли ала Муҳаммад ва ала али Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. Зинда бошед Маҳаддиёр. Абду зирбак тайёр шуд сода ку бале дӯстон. Доха зирбака сар карди ҳастем. Маматов Ҷаҳонгир хорманглар бор bo'ling tog'a. Маҳаддиёр 014 чӣ тур мешавад ба ин дига шумо як маводи ғизоӣ ворид кардед? Чӣ тур мешавад ба ин диг шумо як маводи ғизоӣ ворид кардед? Кард. Манзуртонро нафаҳмидам оғои Маҳаддиёр. Муҳаммад Ҳамдамов салом алейкум. Ва алейкум салом. Убайдулло Қаҳҳоров салом алейкум. Акажон ва алейкум салом укажон. Ниязӣ Тунче нечи активти нисе. Thank you. I hope this activity is useful and enjoyable for you. Nice activity. Убайдулло чиз буд? Чо мегӯи ман меғурунӣ? Да, тин шин почка ҷим дор. Имрӯз шӯрбоа не дӯстам, боз ҳам оши палови тоҷикӣ. Мавҷо Қосимов, салом алейк, назар дӯстам, Худованд хайршонро қабул гардон, омин. Ҳасан Боқиев, салом алейкум, мардуми Масчоҳ. Ҷонибек Эрназаров, сумалак bo'lyaptimi? Yo'q, oshi palov. Маҳдиёр 014, мунтазирам ин аст ки чӣ тур кӯмак кунам, шумо битавонед аз тарафи мо ба афроди рӯзадор ифторӣ диҳед. Дӯстам, дар опрос як рақам аст, Душанбе Сити. Ин карта аст дӯстон, метавонед шумо дар ҳамин боз як рӯзи дига мондагӣ аст, барои ҳамин ниёзмандон метавонед кӯмаки худро бирасонед, ҳамин хел ифторӣ диҳед. Ҳоҷӣ Баҳром, расход чӣ қадр? Расход 3000 сомон аст, як ҷои холӣ мондагӣ аст. Агар шумо фурсат дошта бошед, дар ҳамин рақам худи ҳозир мегузоред, иншоалло пули шумо ҳадар ба намерад. Дӯсти азизи мо Маҳдиёр 014. Ин агар шумо дар бурун аз Тоҷикистон бошед, агар метавонед дар ҳамин рақаме ки ҳаст 92 111 91 82 Душанбе Сити гуфти карта дорад. Один Маҳмад Ниёзов, салом алейкум. Одилбек Нарзиев, салом алейкум, кӯчаи Париж, зинда бош яка. Ина ҷиянат ака, хизмат да. Машааллоҳ, ҳатман ба андозаи тавони худ ба шумо кӯмак мекунам. Қатраҳои дарё, қатраҳо дарё шуд. Бале, қатра бо дарё дарёст. Пас ҳар чӣ қадаре ки дар тавони шумо ҳаст, метавонед дар ҳамин рақам гузошта ҳатман нависед дар инҷо барои чӣ чӣ қадар ҳаст. Вайтон худо хоҳад дар пагоҳ деги дигари ба иншоалло шуморо ҳамон маҳсулоти дарсонатонро хуш мемонад. иншоаллоҳ таоло ҳатман зинда боше. Ассалому алайкум. Моҳи Рамазон ҳам ба охир омода расид дӯстони азизи мо. Пешу пеш аз ид мешавад ки шуморо табрик кунем ки иди саиди фитр муборак буд бар кулли бинандаҳои мо, бар кулли рӯзадорҳо, хушо бар ҳоли он шахсиятҳое ки дар ин моҳи муборак рӯзаи моҳи шарифи Рамазонро адо кард бе каму кос. Бигзор рӯза ва ибодатҳои шумо пазируфта шавад ва рӯзгори шумо пур аз барака ва хушбахтӣ гардад. Худованд ба шумо ва аҳли хонаводаатон тандурустӣ, ризқу рӯзии ҳалол ва дилеро пур аз имон ато кунад. Пас аз ин моҳи муқаддас бигзор зиндагии шумо пур аз файзу баракат ва комёбиҳо гардад. Бигзор дили шумо аз шодӣ лабрез шавад ва ҳар рӯзе ки пас аз Рамазон меояд барои шумо нур ва раҳмат оварад. Шумо метавонед ин суханҳоро барои мо дӯстон бифиристед. Одилбек ҷияна гӯяд даромада як торт гирду хона барад. Тилло хӯҷа аз номи Одилако барои ҷиянашон гуфтанд ки даромада як торт гирифта хона барад. Фаҳмидӣ я ҷиян? Медаромадӣ аз номи Одилбек як торт гирифта хона мебардӣ. Ҳасан Боқиев ако як миқдори ночиз ҳам бошад ба картатон гузарондам, дар кори хайр масраф кунед иншоалло. Ҳасан Боқиев иншоалло ин фурсат аст, ки аслан моҳи муборак Рамазон моҳи базлу бахшиш, хайру эҳсон аст. Бояд бисёртар мо дар ин моҳи муборак эҳсонкорӣ кунем. Хештаборро хабар гирем, ёру дӯстора, як дигару дигара. Хулоса ҳамин хеле гап коро. Иншоалло ин 80 сомони шумо дар кори хайр масраф мешавад иншоалло раҳмон. Ҳасан Боқиев миннатдор ҳастам. من به دستم کنم گوشت قپل میرم برم. Yazın ne tane? Ya be. Борамад аст. Раҳмати Худо ба мо омадааст. Бо рӯза ва саломатии рӯзҳо розии мо маъзарат аз гуноҳҳо. Рамазон эй моҳи нур ва баракат, ҷоизаи ҳар кори неку сафо аст. Мо ба дуо, ба намоз ва тасбеҳ моҳи Рамазон мераваду. Бале дӯстам. Бахшиш мепурсам, ки ногаҳон овози мо аз эфир гирифта шудааст. Мана бачаи Англия, зинда бошед. Касбу коротон Худованд баракот ато кунад. Дар хайри кардагитон Худованд аҷру подоши беҳисоби китоб насиб кунад. Ҳама тоҷик биродарларга алангалик салом. Аллоҳ қуллаб қувватлаsin. Омин. Раҳмат, sizga ham quvvatlasin Allohim. Xo'sh, tayyor шуд, не, ака зирбак меша, худо хоҳад. Имрӯза боша рубли русӣ баробар аст ба 132 сомону 80 дирам дар перевод карти бонки Эсхата. Чанд кило аст имрӯз? Муҳаммад Юсуф. 60 килограмм бринҷ, гӯшташ бевай 90 кило. Овозиш паст кунем, вайрон мекунад. Инҷа мо одам ҷудо намекунем, рамтун. Ҳар касе ки биёяд, то будани ҳамин як зарраи биринҷ, иншоалло насибаш карда бошад, гирифта меравад. Мо инҷо одаморо намешиносем. Аммо чун меҳмон ояд, агар фаҳмем ки меҳмон аст, аввал барои меҳмон таом метем, ки чун маҳтал нашавад. Чун мардуми масҷид аслан шахс мардуми меҳмондӯсту меҳмонпарвар ку, ба ҳамон хотир аввал меҳмонҳоро мо гусел мекунем ва баъдан агар расад барои худ, агар бо нарасад, худоро шукр, бо дар назди мо як дукон аст, ҳаминҷо гуфтем ки сухой паёк хӯрда мебуравем. Наврӯз Салимов, салом алайкум, кушои шикор тиҳад, омин. Бобора салом гӯед аз номи ман. Ана бобо, саломи оташин аз ҷониби Наврӯз Салимов, агар шиносед. Хуш омадед, нури дида тоҷиса. Дина набудед бобо? Ҷои ҷангаш буд, набудед. Ҳар ки насиб кардагиш. Не, имрӯз кор кардагим не ако. Имрӯз кор накардем. Сабр, бобора салом гӯед. Сабр, салом ту гӯсем бобо. Буту он меҳмонҳо ҳамаш ошнои шумо. Мегӯн чӣ хизмат кунем? Диёр ҳама тинч, худо бошук дӯстам. Чун ин Наврӯз дар куҷо боше, не бурафтагия? Акои мулотоиб намерасанд дар ин ҷамъият. Ҳамин повар расо хизмат кардам, беҳтарин садсола шавам. Илоҳим, омин. Наврӯз аз Грузия. Ҳаматон Худованд нигаҳдор бошад. Раҳмат, дӯсти азизам. Оғои Наврӯз Салимов. 64 бинанда ва лайкҳо 7. Илтимос дар рӯи экран 2 бор зада лайк мешавад. Лайк ҳам барои мо пул ҳам нагирем ки дар ютуб дар ҳар ҳол видеои мо бинанда зиёдтар мешавад. 120 сомон. Бовар пурса чиз мехӯрам. Зебо инҷа куҷо? Инҷа масҷо зеби. Давлат давлат барои ғолибшо чой монед. Номаъқул кардям. Мегӯянд як стакан аренд мегирам. То қоқ шуни ҳамин чойнак то охир меҷангам. Бобо бай чиз мехӯрам. Мардум мегӯям том биёрам. شیرین پرانی خیلی دارم. عموجی شیرین بابا چون خونه خورده. خونه خورده داشت. سوخساد یعنی. بابا تو آموزی داشت بابا. خیلی باشه. شیرین بابا تو باید سال شیرین اوشنا. سال شیرین. این مچه‌ها فقط آش میخورن. این آش ملی تاجیکی است، نه اینکه فقط مسچوهی. این تاجیکا همش آش میخورن. ها دیگر تمام نمیشود در اینجا برای تقسیم کردن. این به یکی از وریانت بهترش آش پلاو است، چون این آش همه دوست میدارن. دورو با قهرمان میشناسه. خوشتون شود با شما نیز دوستا. ترس ترس زنه یکتی لایک شود در اکران. ترس ترس. Раҳмат зебо. Одилбек Назаров аз Чобгун намак резер ғолибшо баҳс мекунанд чой нӯшира. На ду рӯз мондааст майла. Ман қурути масчоро дӯст медорам. Манам ҳамин вақтҳои охир манам хеле қурути масчоро дӯст медорам, чун ширхарҳои хуҷандӣ саҳар қати вақти бомдод шир мебаранд, моам ба ҳасрати қурут ҳастем. Куҷоро шокир набинем. Шавҳари ман масҷоям. Хушо бар ҳоли шумо. Илоҳим хушбахтии дунё ва охират насибу рӯзии ҳар яке шумо гардад. Зинда бошед зебо хонум. Гапи хитон нездам. Аки я мади дига вай шавад, я тикки дига дар Душанбе зиндагӣ мекунем. Худованд ҳар ҷо ки бошед нигаҳдори шумоҳон бошад. Чӣ дар Душанбе бошед, чӣ дар Англия, чӣ дар Шветсия ва чӣ дар Дубай. Оша. Оша бизан ака. Дӯстон лайкҳоро занед. Маҳдиёр дига вай шудед, хаб кардед. Ҳаштодия панҷои. 10 сол дар Германия будем. Зинда бошед. Соат чанде дар шумо? Соат ба вақти инҷа 12:16. Бек дек 0016. Бек дек. Мошалло. Аслан мегӯянд ки ҳар ҷо ки зиндагитон хуб гузарад, унам ҳамчун ватан ҳисоб меёбад. Лекин хуни ноф куҷое рехта бошад, аслан ҳамон ҷо ватан асту. Худо нигаҳбони мардуми Тоҷикистони азиз. Бале. Омин. Таҷикистон хаху зинда бошед, Одилбек. Чӣ вай гу вай не, тилло куҷо рафтам? Дӯсто, канали ман М Хуҷа аст. Илтимос, подписчикаи ман бошед, дига тикток дорам М Хуҷа. Чун ҳисоби ҳамин ало ба ман эфир кардагидам дар тикток як канал доштам. Ҳавая чӣ мегӯд? Блокировка кард, канали нав кушод. Дигам ҳамон каналро подписаться кунед, хеле хурсанд мешавам. Повур монда набошам. Салом Ӯзбекистондан. Барака топинг ӯзбек бародарларimiz. Ha. Qarshi. Лайкора занед, лайкора. Чӯба дар дег ва фақат сабзӣ менамуд. Охи вақти зирба каймонам ту зирба кардагӣ? Вақти зирба фақат сабзӣ менамуд. Инҷа думбарам ҳаст, лимунам ҳаст, мана. Ина лимуи зард мегӯ. Ҳакки шуморо ёд дода ки буту фақат корбор гулдузӣ. Зинда бошед дӯстон. Мол бага тигиш кове дага. Чиба пур нест? О, пиёла қатӣ занед, худо хоҳад барака мекунад. Худо хоҳад фақат дар наздикӣ шиштан дар кор. Дур нара мегӯд, гурга нахӯрад. Ки мешина? Ки мешина? Бобо мешина? Вай пиёзи сӯхтагӣ яку вай ош сиёҳпалав мекунад. Мо мардуми минтақа якум сиёҳпалав намехӯрем. Хеле ба фикрам бисёртар мардуми сеюмш аст ки мехӯранд сиёҳпалав. Худованд аҷратон диҳад, ҳаматона хизмат мекунед. Омин. Иқбол Бобоев. Аз Ташкент вайрон сӯхтагӣ гуфта гӯштия не вай таги сабзӣ ва ҳаймонам. Агар шумо ош пухта бошед, аввал гӯшта мепазед, баъд дар болаш пиёз, ба болаи пиёз сабзӣ. Ва худо хоҳад, агар вақт шавад, агар вақти биринҷрезам барои шумо инҷа навор мегирем то пухтани оша. То соати 2:30 ман қатъи шумо дар ин эфир мешинам. Я программ кори? Ан нагӯед, нагӯед, ахи мо маҷбурем. Вай кунем. О бизанем. Хуши. Мандали қимат шуд. Бо чиз дорам. Чой бошад. Дору. Ман давоми кинаи шумо. Дирӯза кори шуморо худо хоҳад имрӯз давом аст. Ина хостед ки ҳамаша расход нест. Имрӯз давомаша гуфтем ки сар додем. Мана худо хоҳад мезанӣ, дам намезанӣ. Миннатдор ҳастем. Бобо як бор дар ҳаққи ҳамун бача ҳамсояту дуо кунед. Давлати зиёда кунад, умед дарорад, хеле кушоиш кор аст. Аллоҳу акбар. Бараки овай Дилшод. Алиакбар Камолзода лаба будай он кас гуфте. Наврӯз Салимов гӯяд чой дам кунам. Муҳаммад Юсуфа. Худо хоҳад ҷӯшад. Ана э. Мошалло, ана дороб ассалому алайкум ҳамсин ва азизи Худованд ҳаматон нигаҳ дорад. Ин файзу футуҳе дар гирди дег дисолед. Доробча ин кори шумо аст, кори динангитон давом аст. Ин корҳоро аз сус намонем рамтон. Дуо мекунем. Фақат аммо дуо. Ҳоҷи Маъруф ҷоте чина? Ҷон Ҳоҷи Маъруф. Бисмиллаҳ. Лола, ассалому алайкум. Муродбек наменамон гуфтям. Муродбек вақти гӯш майда кунӣ меём. Ya روزیه نه اینجا. بعد این هدیه هم تایید. میبندن دیگه. اسم داره گرفت؟ نه نه سل روشن بشه. ای میمونه موسیقی بعد دوباره بالا یاد نکنیم. آدم بیگم دیمو. آدمای بیگم جلوه کنن. Сметана. Bismillah. Bilamiz. O'zbekchani bilamiz kam-kam. Бачаҳои хурдам тез хӯранд. Ин бачаҳои хурд нормально, иштиҳошон нағзам. Иштиҳошон нағзам. Yaxshi. Иқбол бобоев Кароматулло бача даст ба кор айдия. Lola bir safar ko'rganimda osh qilayotgandingiz. Ha. Hali ham osh qilyapmiz. Yana bir kecha qoldi Ramazon oyiga. آقا ماجون رو قطع چرا غالب چای نداره دهم کلوچه غالبشون نیست گبران سرش نمیده میدین تو غالب رو این دستم تنگش دادم کروشکی سر ترین داد دامن همه گند بوده ҳамсим ҳоҷи Саид Аҳмада гӯяд дар ҳаққам дуо кунам паго граница рафсодем масъалаи документом худо хоҳад соқу саломат ём обратно Сургут. امروز طالب نگفته بوده نره دپارتاسینا من دوست دارم دوست میدم خیلی زود اول قزاقستان کار کردم. Кто-то на мелодии. میوه خلاص بر تکرار بر بیاد. اون که حال پشمان میکنن و هم تو برای فصل این جانوره لگم. به بخواب پیما به نام خدام پیش برم. یوسف جان اون چای حرکت کنه. För backen -2. Ağoran barf zad görmedi. Hammaga yoqimli ishtaha deng aka. Hamma tom Lolaxon o'sanki ishtahi sof. Men sizni Samarqanddan, Urgutdan kuzatyapman. Bor bo'ling. Rahmat. شما دوبار قبل نه دوبار قبل نه زیاد است نه 2012 کار قبل دوبار با جهان وضعی نه که باید مهلت داده دام مهلت تا باید خدا سلام گوی از اون گم نیست. کجا رو گفته بابا؟ دلشاد ترویسک روید از گرانیسا فکرم 11 12 سال گرفته. دلشاد بچه هم سایتون ها داکیومنتاش تموم شده. بس راكع بديش تخبي ها آنجا بود یک سال. من کار میکردم آنجا را. چی؟ نه زیادم کنون پتنت انولوری بود شد همسین. من انتظار نمیفهمم تو خداوند مشکلات شما رو آسان کنه. من دیگه از 2007 این جانب تا از تاجیکستان بیرون نبرامدم. این خیلی گپا رو نمیفهمم. دوستان پی ها خداوند مشکلات شما رو آسان کند. کسی رنگ شما مشکلات دارد مشکلات وی هم آسان کند خداوند. ها محمد یوسف چای دم کرده قریب جوش با آمده است. چای قرمزی شمون با 70 نفر بیننده داریم و لایک ها کم دوست. دو بار در اکران زنید لایک میشد. ویدیو ما با بیننده زیاد میشه. شمشاد قربانов хаста набошед ако тиллора салом гӯед. Наврӯз салом ҷанг сар шуд ҳо то сиёҳкунак сар шуд дига амрон. Шӯҳратбек همین تچو محمد یوسف همین تچو نه خیلی تفکر است خان کله خوره قفه نه آجی ҳарфи бетааммул ошино бегона мегардад. Ҳоҷӣ вақте ва ин чӣ буд? Бири ки захираш кардам ман диде? Ҳам трамвоҷа майки? Диде на? Ягуар хизмат нест? Ягуар хизмат нест мо бобо. Бобо гуфтан ки ю хизмат нест мегӯм. Хизмат بزن اکا بزن ادریس پیچون پیچونه شما قانون آقای حاجی آوردن یک پلت به خدا بنا رو آوردن و وحشه دیگه حاجی بهرام آب انار و وحشه نیست یا دیجا به خدا سپیسان ده خدا نه من در کجا بودم؟ بیرون بودی شما نه خانه طلا در کدام کوچه؟ کوچه بالا مرم تو سلیمان دلیر شهرت بек Маккадан O'zbekistondan salomlar. Дигар нест ҳамун оби анор Исфандиёр. Наврӯз. Пеши ҳоҷи Баҳром ҳеҷ чиз ду кир ду аймарам ту. Ё як кир яка? Оби анор. Ҳозир ҳамин тропикҳоро аз номи ҳоҷи Баҳром будан. Як блок тропик ҳаминҷа. Не. اطلاع جان رو برداره. یوزان شما دیا. با دست صاف کرد دست صاف به اصلاح کرد. بچه‌ها بختیار دولت با با چیتی خواهیتون ماشاءالله یک متیور 10 می برداره یک متیور 10 می برداره همه خیر شما شما یقلا اون سوی خم نکرد هیچ ساعت 10 کم از آن دیگه حاجی حاجی مکه کرده انا کو تلاکو یا خیلی میانده ملا جعفر غفران خداوند سلامت دارد حاجی بهرام حتی همین دور شما اغجا میگرفته یک از غیب شما برای شما دعا کرد زنده باشه همین من شما نشان میتم یک از شما دعا ولی بازار هم که میفرم روزه چهارشنبه با یک خلف میاد تو من چه سیام کردی فلانی من در رسی سیام وای وای کرد سراخ کرد و دیدی تو وحشه درش که در کار نبودی اگه یک از دید مهرشتاف زنگ عزیز سلام علیکم کرد خلاصه هم خیلی بیا بختیار دولت با اشتیای تام براتو نویستم خطا نویستم برات هیچ گم نمیرم ما تغریش میکنیم ما میدونیم که این چیزا تنوهای چیزا خودش نویسته رفتن میره خطا می نویسه خدا دولت حاجی رستم بیگ هم زیاده کند که هر شب 2 پکت شواکی پر از زمین نونو میگورند که برای یک هم برای سری دیگ و هم اینچنین برای Чанд та беморҳо ҳаст, барои бемор дар болои табақошон монда гусел мекунем. Чун моҳ моҳи тиҷорат бо Худо аст, ҳама каса ҳаракат кунед дар лаҳзаи охираш ҳам бошад ки тиҷорат кунед, чун дигар ин фурсат барои шумо даст наметиҳад. اکرم الله مخنه خوشحالم دیگه بابا مخنه برو سعی کردم اوه ولی ما چون نست پیدا کنم در یک تو ریختم یا من هر روز رسیم خرش خرش این قسم میشونه بود نه چه گام بود اوزا در اکرم دو تزنه لایک میشه چی با بیننده ها بسیار و یاش کم لایکوش. بهرام جان گویا یه ماشین اوپل استراژی کاروان ویپوسکای 2020 موتور 1.2 رنگ سفید نمیشد گفته در کارشون باشد. نه سلیمه با ماشین تو کجا بده کو ای 1.2 گنده که نمیشه ها تو بوی گاز میبره دیزل باشه ممکن او هر که از اون فاصله ممکن دیزل باشه. چیز 388 هزار اشکا 388 هزار پیداش گرمن نورم نیست که با قرض باید 600 هزار خریده بود 2007 اشکا میدیا من مهمونو از دیار غیر. السلام علیکم. مدیر بگی اینجا جا هر رو میشینی. هر رو میشینی. دلت بیا بلا. ماشین دلت بیا. الله آقا رو بالای هم بودم. آمین. الله اکبر. عاقبت بخیر، ایمان به سلامت. من سه میخورم، من دلم خوب شده، من ابوی گرد در کار اومد. طلا کشیده. هلو کارتون فیلم. هلو هلو در کار شما یه هفته رفته میرسه. روز نمیشه در گرمی بود. این سالارکه ها این شب من نمیرم بابا یا سلام نمیام. اگر همین نون به خدا اگه دین بهشت تو بچه خیلی من همین من ایشان کار دارم. همین جای ببخشید تو هم به هیچ در کار نه هم به طور بچه خیلی میخواد که میشینم تو دیگه اگر دو مرد خوب How you day تو سر خدمت اینجا خود میخوره مونه همه آدم بخونه بگو انگلیس دو ها انگلیس دو ها اون کس کی How you day گفته How you day این دیگی که گفته Have you day How چخیله Very good very good. نوروز سلام بنزین اینجا چیگه پای میگو ها که جوابش هم یاوه اینجا چیزگه پای میگو اینجا چیگه پای میگو بگو ایده افطار سلبریت اونجا وقت گذشت برا دیگ به پیش Have your day. کار خوندم با وقت هم تا 11 ساله در خودی در مهرآباد دیروز زنگ ازون گفتم که که خونه بیا گفتم من قریب رسیدم مسجد هو هو گفت در مهرآباد اومدم روم هولم نبروم دو زنگ ازم Happy Ramadan, yes. ایستادم کمتر بعد بروم در نیوکار شما قدیدم کتاب پایینی که در مهرآباد همون جمله طول خونه نون در پی خونه چسناک زنده مخره چسناک زنده مخره نه ممکنه تلفن شده بابا جان شده تو جا شده اینجا این شده هم تو برش شده خدایا شکر نه باید براتوی دیگه اومد سمترش کوچومو کوچو بالا و تمام هنگه اینا کشه در دروغ بپردشون کشه تخلیط هم بخشم اینقدر چایnik شکاف نشد که من دارم غالب نگه دارم چایnik نه ترم آب بکراش چه بیرا صدا آقا غریب من هم شادی چای جوشی Goodbye. Алобгарам гӯяд ягон чӣ хӯрад. Қувват бек. Кадоме накарда ягон чӣ хӯрад негӯ. Ин дар пах хунишо мехӯрдем. Қувватбек Баҳоваддинов салом. میخواد 100 میلیون، میخواد 20 میلیون. این شبم بارون است، کم کم بارون باره میستادم. همین غالی بیاد که من چرا میخرم صاف کنم. یا از نه من میخرم. نه نه. ها؟ چه وحدت ندارم یا خونی وحدت وحدت زور آیا؟ حسین سفارов. هوا پهلو گفتم با هفته خودی نکردیم کراسو نکنه کنالچی در کجا؟ چقدر کوبش داده شده؟ جنگله از دوستای اون چیز نویسه خانه صحبت شده شد چون دیگه گپی نو نداریم و هر شب این دیگه نشون میتیم کامنتاره شما رو میخونیم صحبت با میتسبه. Ahmet Aksakallı merhabalar, kolay gelsin, hayırlı akşamlar olsun arkadaşlar. Size like attım. Rahmat. او دولت خدا رحمت کند. Xayr bu Haydarova. Bu yer Mascho, Tojikiston. Alaykum salom. Mehmon боло гузаран. Меҳмоно боло гузаран. Гузаре, гузаре меҳмоно. فوتیش شده باش برام یا فوتیش شده. الله اکبر. چه اومده؟ چه اومده مهمونه از دور نزدیک اومده. بچه کره، بچه کره، بچه کزان کزان ها اسکمه. شو برز ملکه کوبا؟ خنخره دیگه معلومه. بسم الله. من مهمونا رو بینم که خیلی خرسند میشم. میتونم خطیشون شیشته چای نوشم. این خدا خواست سلات آماده شده برای برای بعد اوش. برای بعد از اوش. بسم الله. لایک خوندم میشه؟ نه. لایک تو نه. اون جوزه نیست من لایک اونجوری بگم. همین لایک میخواد میترسم که حواس درون شد یعنی من کارو دارم. سلام تو چه؟ نه رحمت. نه فرصت یافته. بلاگر ما مزه شونده. بلاگر ما اشتشونه. ما محل مسئله داریم خدا خدا این بلاگر ما بعد رمضان یک توابات داریم چون که سلامتشون نخوب خدا خدا حرکت کنم پیش سلامتشون اشتشون نه برای اشتی میبریم که پیش سلامتشون میشیم. نمیدونم همین دیگه هم وقت تماشا میکنم. تلفن وایرون یک سال باز من گم میزنم یگو و نه دو دشمن نه که تلفن نه بسیار کنه که بو ویدیو این گفتی دادان نامرداشت. دوشنبه سی تو نپرته گدایی سر کرد. تلفن برای افیر همینجا با افیر میکنم میپرتم با تماشا میده. ها نو ها کامنتارها خونه کامنتارها خونه همه ما خونه هم کس نگو که نوم موش نگه نگه پگه بگه آخران روز رمضان او الحمدلله بیگه دو ساله بچه میبینه خودم ما دست تلفن پرتافتیم هم ویدیو تو همین دستی فوتبال سامانه بای میتسام میگه که نه سیام کنه که میپردم من فقط مخلصم سامانیان نیستم. خدا باشد خدا باشد بابا ساعت دو میبینم تا چند ساعت میبینم مهربان میبره خدا گوی اون از ماشین علاوش کشم هشینه کجا میره دیر نرید بابا هر شما زنگ میزنم دیر میشه زنگ میزنم سه همیشه نه خوش اومدی هم مهمونو. او حسین سفر این دیگ برای سهره ساعت 3 تقسیمش میدیم کسی اسپیت کنه بیاد دیگ خیریه گرفته بره. ملک ملکویچ سلام علیکم. و علیکم سلام. دوستم دین فرام گفتم نشد بارون بارون. امروز فرید الحمد لله. یکم موضوعی که ما رفتیم فقط بعد یک اکای جان بودم شیگیلی بود در مرکه کنم هیچ نیم همه خیلی مکتب بود همون یک بودی زده ایم اگر اینا دیداشون پر شد همون همین سهر شما جمعه رفته هم ما تون در اونجا سه ماشین بر شما ایستا. بعد به کی رفته؟ بس در ماشین من نشته. همین نویرات خونم مترولا остановка سه تقسیم شده نمیشینه نمینا با کی باش. شما چند روز باشه؟ چند روز شما خوردم شما. هم پیش خالی بود هم پشت. اصلا کلی چاپو چاپو. از جا غلطی نمی‌کنی. دندونم یه نمود درد دارد. Hey. Hello. Barinja. Hello. Barinja, Barinja. Oh. من هر سحری میبینم رنگ کینه سریال. حکیم سریالی و آش پلاوی Сархӯрии рамазонӣ. Ҳар рӯз актёрон нав мешаванд. Нимаш дия? Диёр Равшан, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Сайид Ҳамид. Салом мардум, ва алайкум салом. O'zbekcha gapiring. Nima haqida gapiray? Mana Xudo xolasa Ramazon oyi ham oxirga yetib boryapti. Yana bir kecha qoldi. Biz har kechqurun osh pishamiz saharlik uchun. Xayriya qazoni kim xabar topsa kelib haqqini olib ketadi. Uyga borib xullasul kalom oshni yeb duo qiladi xayrixohlarga. Mana shu taomni bir angliyalik bir birodarimiz Tojikistonlik Angliyadan ishlaydi fermalarda. O'sha tashkil qilgan. Ismini bilmaymiz, faqat bilamizki Angliyadan ekan. U yoqdan ishlayapti. Mana pulini yuborgan bitta bir qozon 60 kilo guruch solamiz. Xudoyim nonni bersin. Xudoyim nonni bersin. Diyor Ravshanov, inshaalloh. Salom rasonid Muhammad Yusuf bagam nest mana. Sayyid Hamid. Maşallah. Tabarakalloh. Xudoyim bundan ham ziyoda qilsin deyapman. Amin. Xushnud Ashurov Mascho va pesh. Zinda boshi Xushnud aka. Qaysi viloyat bo'lyapti bu yer? Xo'jand. So'g'd viloyati Mascho tumani 1-uchastka. Xudo xayr karakani qabul qilsin. Amin. Jaman, assalomu alaykum. Чанд килограмм биринҷ меандозад ку? 60 кило. ساعت چند تیار میشه کو؟ ساعت روم 3 اوش میکشیم خدا خواه. حساب بندهای خدا مرم تو محمد ضیا فرخزاده و فکر شما از منطقه دویم میشید به همین نوم یک کوچه ده همون کوچی غزن. اکا در کجای نماشید اگر همین نزدیکی ها باشه ساعت 3 بید اسپیت کنه دیگر میبرید. این ماکسیموم ساعت 3 تقسیم میکنیم ساعتی 3:10 3:15 ادا میشه. زور عمرم این امتحان کدام در انگل تشکیل کرده همین دیگه خدا دولت زیاده کنه در اون طرف دنیا استفاده سپانسیر بود کرده دیگه همین اوش 3000 سومان اضافه میشه دیگه. دیگه شما را میتونید در این سهم خودتون بگذارید. یه روز جای خالی مونده است. ما در یکترینبورگ یک گروه بچه ها زنده باشد. همین گروه بچه یکترینبورگ ختمی خشن اشروف میشتگی ها خدا همه سلامت دارد در پاهاتون خار نخورد در این غریبی ها. غریبی میگوید که مبارک شد کوی سخت است برادر. اصلا دل همیشه بود سخت. محسن شریف السلام علیکم تینجا سلامتی خوب خدا بشکر دوستان لایک بزنید لایک. محسن سلام تو سلام تو خواب نمیری های کیا محسن؟ هم محسن شریف حمله شریفه محسن در کجایی؟ خوشنود اشر و سلامات باشد. شما هم ویدیوها را بسیار بسیار پرتوید گم نیست که انشالله قریب تیار شده. او من خدا خب بولش پرده پوش کردیم. سعید چهار محسن فهمیده چهار تا شناسو گفتیم. در همینجا تابستان انشالله بعد عید میبریم. اوش امرم تو اوش مدلگ نرده کجا میری؟ در حق عادل یاد دعا کنید دوستان. والله عادل نگهدار باشد. یاد دستش در خیر مرد که خدا قوتش دهد، خلق سخاوتمندی را نصیبش گرداند، اگر در روز قیامت قطعی سخاوتمندان از قبر خیزند. خوابم به سراغ من آمدگی دوستا. بابای قاضی هیان ها زیب محفل بابای قاضی. بدر محمد شما پنج هفته ما همه کنیم زیارت هیچ نمیشه. من رفتم خیال شما بندازم. ما 10 بار نمیدونم ما یه چیزی هر بار این شما میاد شما رو میدم. تلفن منم هم سرگرد اونم چیزایی کنم یک کافه یا شکلات یا دو تا اتوبوس رو همین الان با شما رفتم حد میتم حد دو مینا اتوبوس اهم سرگرد تامی جایمو یهو ملیز نمیداد ایش اتوبوس رو چی نه یوتیوب و تیک تاک بود. الهی همین مردمی سر دیگه اون دراز و تنصیحتی الهی به آرزو حملات رساند دوستان. آمین. نه نه من یعنی اون خوب زیر کرد میاد تا اون دموشی خوب رو خواب غلبه کرد شده بود. هنوز تا شب خواب رفتم. همین روز وای تا شب خواب رفتم. اوجه خوابم زدم. با خون رو بید مدل محسن دو یک چیزی سلام علیکم سنووا از کینگ. در رمضان فقط دعا دیه بهترین آدم به دعا می سبزند. میگم که قبول میشه. Дар Рамазон фақат дуо дия. Рост гуфтед Муҳсинҷон. Дӯстам ҳамсоятон бахилигӣ дорад одӣ. Одил бери шуморам то саат дуо мекунам. Хавотир нашавед. Вы ночью работаете, днем отдыхаете? Нет. Мы днем работаем и отдыхаем, а ночью готовим еду для тех, кто завтра пост держит. В 3 часа ночи раздаем этот плов для тех, кто слыхал об этой Казани, придет, берет свою долю и уйдет домой. Там и будет покушать, чтобы завтра целый день ничего не кушать, пост держит Рамазан. Мы 24/7 работаем. Аллах қабул etsin. Амин. Ха худо нигаҳдори ҳаматон бошад дӯсто. Ман чашмам уже дига телефон дидан қин шуда. Ҳафт мегане рава ин хонаи шумо ин хонаи дарвозаи сабзӣ ки ранги ин мирзаҳмад дори хонаи ки пеш вақт мо туи кардан вақт мехоҳем ки волга доштам ба боли почтам ки мардам мезадам вақти туи тез кардам ҳам ту мезад ҳам ту ва дом мезад пошаш механдам баъди на мегӯм бачаам ҳеч намеша почи ору намеша тап пошаш ору намеша вақт пешо چهل سال ما چهل سال Бисмиллах. С днем Рамадана желаем вам счастья, успеха и самое наилучшее, и самое главное здоровье. Аллах аманат олун. Дӯстам куҷо бурафтед? Э дӯст барам ту чашмош маҳкам шудам. Дидед? Ранги масто ворид чашмо маҳкам. А хоб рам гуфтам дар ин мошин. То ош пухта на. Бои оша мо вазифадор ҳастем як тақрибан аз 12 хона чарх мезанем на дар ин диёр. Дар раҳ рӯ хобам мебарад. Дин хобам гирифт тарафи латок бурафтем. Ҳам як кам хоб равам. Ҳа боқӣ худо нигаҳдори ҳамаи шумо бошад дӯсто. Агар недам гӯ чӣ бане? Худо ганда хобам зед. Худо нигаҳдор.